эмомалӣ раҳмон фармони даъвати иҷлосияи ғайринавбатии маҷлиси намояндагонро имзо кард. тоҷикистон ва ӯзбекистон дар интиқоли ҳавопаймоҳои амрикоӣ ба Украина муттаҳам мешаванд. парвандаи Абдуллоҳи Ғурбатӣ, рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик, ба додгоҳ ирсол шуд. дар Дубай 3 шаҳрванди Тоҷикистон бо иттиҳоми одамрабоӣ ба зиндон маҳкум шуданд. эмомалӣ раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, дирӯз фармони даъвати иҷлосияи якуми ғайринавбатии Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, даъвати шашумро имзо кард. бино ба иттилои хадамоти матбуоти раис ҷумҳур, тибқи фармон, иҷлосияи якуми ғайринавбатии Маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон 24 августи соли 2022 даъват карда мешавад. дар иҷлосияи якуми ғайринавбатии Маҷлиси намояндагон масъалаи тасдиқҳои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъин ва озод кардани муовинони якум ва муовинони раиси Бонки Миллии Тоҷикистон баррасӣ мешавад. ҳамчунин дар иҷлосияи интихоб ва бозхонди раисони кумитаҳо ва тағйирот дар ҳайати кумитаҳои Маҷлиси намояндагон баррасӣ хоҳад шуд. сиёсатшиноси рус, муаррих, коршиноси масоили Шарқи наздик ва Осиёи марказӣ Семён Багдасаров ба нашрияи «Московский комсомолец» гуфт, ки як силсила силоҳҳои амрикоӣ, ки дар Тоҷикистону Ӯзбекистон ҳастанд, дар ояндаи наздик дар Украина пайдо мешаванд. Багдасаров бо хотиррасон кардани ин ки шумораи зиёди ҳавопаймову чархболҳо якҷоя бо халабонҳои афғон ба баъзе кишварҳои ҳамсарҳад бо Афғонистон оварда шуданд, гуфт: чархболҳои аз Афғонистон ба кишварҳои Осиёи марказӣ овардашуда чархболҳои Ми-17 Русия ҳастанд, ки Иёлоти Муттаҳида замони онҳоро барои артиши Афғонистон аз Русия харида буд. Багдасаров афзуд, ки ҳавопаймоҳои ҳамлагари Амрико, ки қодир ба ҳамла ба танку мошинҳои зиреҳпӯш мебошанд, аз Афғонистон ба кишварҳои Осиёи Миёна оварда шуданд. Багдасаров бо такя ба изҳори назари яке аз намояндагони Вазорати мудофиаи Иёлоти Муттаҳида мегӯяд, тасмим ҳаст ин техника, ҳавопаймо ва чархболҳои ҷангӣ ба амрикоиён баргардонида шавад. маълум аст, ки макони ниҳоии ин интиқол Украина аст. коршиноси рус гуфт, ин чархболу ҳавопаймоҳо метавонанд ба Украина фиристода шаванд ва ба ҷараёни амалиёти ҷангӣ хеле таъсири ҷиддӣ расонанд. ғайр аз ин, халабонҳои тайёри афғонӣ барои дарёфти шаҳрвандии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳама корро мекунанд. Багдасаров гуфт, кишварҳои узви СПАД дар тамрини ЭФЕС 2022 таҳти сарпарастии Амрико ширкат карданд. солҳои қабл 2 кишвари узви СПАД ширкат мекарданд. ҳамакнун 3 кишвари СПАД дар ин тамринот, ки муштаракан бо Амрико дар Тоҷикистон баргузор мешавад, ширкат мекунанд. ин ба ном иттифоқчиёни мо амалан ба рӯи мо туф карданд. бинобар ин, имрӯз мо бояд тамоми чораҳоро бинем. ҳар кишвари муттафиқи Русия барои фиристодани лавозимоти ҷангӣ ба Украина ҷуръат мекунад, душмани мост ва мо бояд нисбат ба ӯ ҳамчун душман амал кунем. парвандаи Абдуллоҳи Ғурбатӣ, рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик, ба додгоҳ ирсол шуд. ин дар ҳоле аст, ки ҳамсари ин рӯзноманигори боздоштшуда натавонистааст бо ӯ мулоқот кунад. наздикони Абдуллоҳи Ғурбатӣ нигарони саломатии ӯ ҳастанд, зеро ӯ дархости дору кардааст. мубораки Қосим, ҳамсари Абдуллоҳи Ғурбатӣ, ба хабаргузории Азия Плюс гуфтааст, ки дар боздоштгоҳи муваққат гуфтанд, ки парвандаи вай ба додгоҳи ноҳияи Шоҳ Мансур ирсол шудааст ва бояд барои мулоқот аз ин додгоҳ иҷоза бигиред. мубораки Қосим гуфта, ки ҳатто дар рӯзи таваллудаш ба мулоқоташ иҷоза надодаанд. Абдуллоҳ Ғурбатӣ дар ибтидо ба далели нофармонӣ аз як афсари пулис дастгир шуд, аммо пас аз он ба узвият дар Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон муттаҳам шуд. дар шаҳри Дубай, пойтахти Имороти Муттаҳидаи Араб, 3 шаҳрванди Тоҷикистон бо иттиҳоми одамрабоӣ ба зиндон маҳкум шуданд. сомонаи nationalnews.com рӯзи 17 август бо истинод ба додгоҳи таҷдиди назари Дубай хабар дод, ки ин 3 ҷавони тоҷикӣ аз 18 то 35 сола дар моҳи ноябри соли гузашта як шаҳрванди Чинро рабуда ӯро таҳдид намуда 20 000 дирҳам, муодили ҳудуди 5.5 000 доллари амрикоӣ ӯро ғорат карданд. дар ин хабар аз шаҳрвандони Тоҷикистон ном бурда намешавад. полиси Дубай бо истифода аз наворҳои дурбинҳои видеоӣ одамрабоёнро муайян кардааст. дар ибтидо шаҳрвандони Тоҷикистон ба 3 соли зиндон маҳкум шуда буданд, вале баъдан додгоҳи таҷдиди назар муҳлати ҳабсро
то 6 моҳ кам карда тасмим гирифт, ки онҳоро баъди адои ҷазо аз Дубай ихроҷ кунанд.